Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар имрӯза навори мо сар мешавад аз ҳамин микроволновка. Мо микроволновка харидем. Хостам ба шумоён низ нишон диҳам. аввалан ҳар яки шуморо бо иди баҳор табрик мекунам дӯстон. худованди меҳрубон чӣ орзуи нияте ки доред бигзор ҷомеи амал пешанад. дар интернет дидим 14500 рубл будааст дӯстон. Инро мо 7500 рубл харидем. хостам барои проверка кардан попкор харидам. акнун бо ҳамроҳи шумоён проверка мекунем бо ҳамин попкор. ду минут мондам дӯстон. ина попкори мо ҳам тайёр шуд. акнун мебинем чӣ хел шудааст. дар ин ҷо шавҳарам барои ужин кивси овардан. ва ин бошад суширо худам тайёр намудам дӯстон. иншоалло дар видеоҳои оянда чӣ тавр тайёр намудаамро мемонам. ва ин падаркаҳоро аз садик барои ёсинҷон доданд. инашро барои муҳаммадҷон доданд. барои 23 феврал. аз мактаб доданд ин бакалро. хостам ин падаркаҳоро нишон диҳам. дар ин ҷо камтар харид кардам. сахар, дута йогурт, молоко, тухм, ҳар намуд шоколод гирифтам барои кӯдакон. боз дар ин ҷо шоколод. сметана гирифтам. сахарни пудра, орд, аз ин намуд шоколод, печенье, попкорн. раҳмат ки дастгирӣ мекунед дӯстон. то видеоҳои оянда. йогурт. ин йогуртро ёсинҷон беҳад дӯст медорад. крылишка гирифтам. сок, укроп, намак гирифтам.
طماطمی ماکارون گرفتم. باقی در امان الله باشه.